ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак чанд дақиқа пеш маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи Нурулло Алиев ва рақиби ӯ Рафаэл Альвес баргузор гардид ва бояд гуфт ки ҳар дуи ҷангоро бо муваффақ вазни даркориро карда тавонистанд. Биён якҷоя тамошо мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунем, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. И бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои и бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд. Барои ҳамин хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда ё ин ки ба WhatsApp ин номерҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. ҷангвари навбатӣ Нурулло Алиев. ҳафтод килограмму 310 грамм вазни расмии Нурулло Алиев. варзигари навбатӣ Рафаэл Альвес. ҳафтод килограмму 300 грамм вазни расмии Рафаэл Альвес. муҳорибат дар вазни сабук Нурулло Алиев зидди Рафаэл Альвес. дӯстон, хотиррасон мекунем ки муҳориба шаби 25 ба 26 феврал баргузор мегардад. дар навори навбатӣ мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд шумо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда метонед. барои ҳамин дар канали мо ҳатман обуна шуда зангулачаро пахш кунед то ин ки аз ҳама хабарҳо бохабар бошед. бояд гуфт ки Нурулло Алиев вазнкамкунӣ душвор дошт, аммо ба ин нигоҳ нокарда ӯ вазни даркориро кард. барои ҳамин дӯстон биён якҷоя ӯро дар зери ҳамин навор дастгирӣ мекунем, чунки айни замон Нурулло Алиев барои ММА-и тоҷик таърих эҷод карда истодааст. Нурулло ба пеш, мо бо туем бародар. дар наворҳои навбатӣ вомехӯрем дӯстон. хонободу сарбаланд бошед.